дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. олмон ба тоҷикистон беш аз 100 000 ваксина хайр кард. дар суғд нархи чиптаи ҳавопаймо арзон шуд. чаро сокинон ҳанӯз ба Русия аз Тошканд мераванд? варзишгарони тоҷик дар Шумкент Кап 6 медаль ба даст оварданд. толибон кӯчи маҷбуриро дар Панҷшер оғоз карданд. ҷабҳаи муқовимат дубора навоҳи Дара, Обшор ва Парёни Панҷшерро гирифт. бародари Амруллоҳ Солеҳ аз сӯи ҷангҷӯёни толибон кушта шуд. Эрон: ҳамлаи толибон ба Панҷшер бародаркушӣ аст. маршал Дӯстум аз Созмони Милали Муттаҳид даъват кард ки пеши роҳи куштори қавмӣ дар Панҷшерро гирад. вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон аз вуруди бастаҳои нави ваксинаи зидди коронавирус ба кишвар хабар дод. олмон барои Тоҷикистон беш аз 100 000 вояи ваксинаи зидди COVID-19 додааст. вазорати тандурустӣ мегӯяд, ин бастаи ваксина дар доираи ҳамкориҳои Тоҷикистону олмон дар чаҳорчӯби механизми ҷаҳонии дастрасии одилона ба ваксинаҳои ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустӣ бар зидди бемории COVID-19 ироа гардиданд. манбаъ афзуд ки маросими расмии супоридани ваксинаҳои мазкур дар маркази ҷумҳуриявии иммунопрофилактика бо иштироки намояндагони вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва сафорати олмон дар Тоҷикистон баргузор гардид. дар муқоиса ба 10 рӯзи пеш нархи аз ҳама баландтарин чиптаи ҳавопаймоӣ дар кассаҳои вилояти Суғд то 4800 сомонӣ поён шудааст. ин рақам дар муқоиса 3 моҳи пеш беш аз ба 50% фарқ мекунад. ҳадди ақал 3 корманди кассаи билетфурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд хабари арзон шудани чиптаи ҳавопаймоӣ барои шаҳрҳои Русияро шарҳ доданд. онҳо гуфтанд ки ҳоло арзиши билети хатсайри Хуҷанд-Маскав ба 4800 сомонӣ поён шуда, қимати билети дигар хатсайрҳо аз ин ҳам поёнтар то 3800 сомонӣ мебошад. ин дар ҳолест ки дар оғози соли ҷорӣ қимати билети сафар ба Русия то ба 16-18 000 сомонӣ дакка зада буд. бисёриҳо рафтанд, шумори ками муҳоҷирон боқӣ монданд ки дар чунин вақт нияти ба Русия сафар карданро доранд. ин ки талаботи хариши билети ҳавопаймо кам шуд, нархҳо ҳам ба таври автоматӣ поён мераванд, гуфт ҳамсӯҳбати Спутник Тоҷикистон. аммо таври дида мешавад, бо вуҷуди арзон шудани нархи чиптаҳо дар Суғд ҳамоно мушоҳида мешавад, ки бисёриҳо тавассути фурудгоҳи Тошканд ба Русия рафтаниянд. ин ҳолро ҳамарӯза аз таҷаммуи сокинон дар назди гузаргоҳи назди сарҳадии Фотиҳободӣ ноҳияи Масҷоҳ ва равоти шаҳри Конибодом мушоҳида мешавад. онҳое ки барои гусели пайвандонашон ба гузаргоҳҳо омадаанд иброз намуданд, ки қимати билет дар Тошканд назар ба Суғд арзонтар аст. агар нархи билети Хуҷанд-Маскав 4800 бошад, аз Тошканд-Маскав ба 3800 сомонӣ рост меояд. изҳор дошт сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ки барои гусели бародарзодааш ба гузаргоҳ омада буд. Тоҷикистон дар мусобиқаи байналмилалӣ оид ба теквандо ВИТИ ба хотираи Рашид Жуманов, ки дар шаҳри Шимкенти Қазоқистон аз 5 то 10 сентябр доир гардид, 6 медаль ба даст оварданд. дар ин мусобиқа 795 варзишгар аз ҷумҳуриҳои Қазоқистон, Қирғизистон, Тоҷикистон ва Ӯзбекистон аз рӯи 4 сину сол, кӯдакон, наврасон, ҷавонон ва калонсолон ширкат карданд. ба иттилои Федератсияи теквандои Тоҷикистон, аз кишвари мо 24 варзишгар, 3 довар ва 3 мураббӣ ба ин мусобиқа сафарбар гардид, 6 медаль, 1 тилло, 1 нуқра, 4 биринҷӣ ба даст оварданд. гуфта мешавад, ки медали тиллоро Рӯҳангез Аҳмадова дар вазни 29 килограмм миёни наврасон сазовор гардид. ҷабҳаи муқовимати миллии Афғонистон дар Твиттер навишт, ки раванди қатли ом ва муҳоҷирати маҷбурӣ ва оммавии мардуми Панҷшер аз ҷониби Толибон идома дорад. гуфта мешавад, ки мардум дар ҳоли тарк кардани хонаҳои худ ҳастанд. ҷабҳаи муқовимати миллии Афғонистон муқовимат бо таҷовузкоронро идома медиҳад. озодӣ ва шаъну шарафи инсонӣ эҳё хоҳад шуд ва ҳақиқат бар Толибон пирӯз хоҳад шуд, омадааст дар идомаи паём. ёдовар мешавем, ки Солеҳ Муҳаммади Регистонӣ, фармондеҳи низомии ҷабҳаи муқовимати миллии Афғонистон, дар як муроҷиати видеои худ изҳор дошт, ки муқовимат дар Афғонистон идома дорад ва Толибон бояд мунтазири қиёми саросарӣ дар Афғонистон бошанд. хабарнигори Image News, ки пас аз чанд рӯзи қатъи интернет аз Панҷшер берун омадааст, гуфт ҷабҳаи муқовимат назоратро аз болои навоҳи Дара, Обшор ва Парён дигар бора ба даст гирифт. хабар медиҳад Спутник Афғонистон. ӯ меафзояд, ки дар минтақаҳои дигар нерӯҳои муқовимат дар кӯҳҳо ҷой гирифтанд. ӯ мегӯяд, вазъи мардуми осоишта дар ин вилоят фалокатбор аст.
ҷангҷӯёни толибон бародари бузурги Амруллоҳ Солеҳ президенти худхондаи Афғонистонро тирборон карда куштанд. Ин хабар дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн ёфтааст. Гуфта шудааст, ки ҷангҷӯёни толибон ҳоҷи Рӯҳуллоҳ бародари бузурги Амруллоҳ Солеҳро ҳангоми рафтан ба Кобул шиносоӣ ва тирборон намуданд. Як манбаъ ба Спутник тасдиқ кардааст, ки Рӯҳуллоҳ Солеҳ бародари Амруллоҳ Солеҳ президенти худхондаи Афғонистон аз ҷониби толибон кушта шудааст. Дар ҳамин ҳол толибон то ҳол дар бораи ин хабар изҳори назар накардаанд. намояндаи Эрон дар Созмони Милали Муттаҳид ҳамлаи толибон ба Панҷшерро тавҷеҳнопазир ва бародаркушӣ хондааст, иттилоъ медиҳад Спутник Афғонистон. Бинобар иттилои манбаъ Маҷид Таҳти Раванҷӣ дар ҷаласаи вижаи Шӯрои амният барои Афғонистон гуфт, ҳама ҳукумате, ки бо зӯр ба сари қудрат меояд, эътироф нахоҳад шуд. Ҳамзамон Шӯрои олии амнияти миллии Эрон эълон доштааст, ки толибонро ҳанӯз ба расмият нашинохтааст. Шӯрои амнияти миллии Эрон ба ҳукумат ва вазорати корҳои хориҷа дастур додааст, ки аз ба расмият шинохтани толибон феълан худдорӣ кунанд. роҳбари афғонҳои туркзабон маршал Абдулрашид Дӯстум аз ҷомеаи ҷаҳонӣ даъват кард, ки эътирофи ҳукумати Афғонистонро, ки толибон таъсис додааст, рад кунанд. роҳбари ҳизби ҳаракати миллии исломии Афғонистон, собиқ ноиби аввали ҷумҳурӣ маршал Абдулрашид Дӯстум аз Созмони Милали Муттаҳид ва дар маҷмӯи ҷомеаи ҷаҳонӣ даъват кард, ки поксозии қавмиро дар Панҷшер аз ҷониби ҷангҷӯён қатъ кунанд. ман аз Созмони Милали Муттаҳид хоҳиш мекунам, ки хомӯширо бас кунад ва аз террористони рӯйхати сиёҳ даъват кунад, ки ба поксозии қавмӣ ва наслкушӣ дар Панҷшер хотима диҳанд, навиштааст ӯ дар саҳифаи твиттери худ. ба гуфтаи ӯ зарур аст, ки дарҳои дараи Панҷшерро боз кард, ба расонаҳо имкон дода шавад, ки рӯйдодҳоро инъикос кунанд ва ҳамчунин ба Панҷшер кӯмакҳои башардӯстона расонанд. фалокат наздик аст, мегӯяд Дӯстум. илова бар ин, Дӯстум аз ҷомеаи ҷаҳонӣ ба хусус кишварҳои ҳамсояи Афғонистон даъват кард, ки барои истиқбол кардани давлати террористӣ дар Афғонистон шитоб накунанд, ки дар он. сомиёни азиз, ин буд барномаи иттилоотии хабар. то барномаи дигар, тансияту хонобод бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.